Ассалому алайкум дӯстони азизам. Рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Иншалло ки ҳар яки шумо хуб ҳастед дӯстони азизу меҳрубонам. Хушомадед ба канали мо. Аз ҳаматон миннатдор ҳастам ки бо мо пайваст шудем. имрӯз ман камтарак аз магазини Fix Price харид кардам ва мехоҳам ки ба шумо нишон диҳам чӣ харидорӣ кардам. барои кӯдакҳо намин хел раскраскаҳо гирифтам. Якта дига бошад барои бачаҷонам мошинҷа харидам. шумо метавонед дигар влогҳои маро дар анамин канал дар омада тамошо кунед. ба ман анамин расветкаш маъқул шуд. аз ҳамин бисёртар мехостам ки харидорӣ кунам. прозрачный буд, боз як намуди дигар прозрачный ҳамроҳи блеск буд ва ин моделаш ба ман бениҳоят писанд омад. бениҳоят сифати хубам дорад, гӯям хато намекунам. боз яктои дигар анамин хел чойникча харидам. бениҳоят чойникчаи хушрӯ. инам ба ман писанд омад, аз ҳамин харидорӣ кардам. ва боз камтарак аз анамин шириниҳо гирифтам. барои кӯдакҳои ман анамин хел шириниҳо маъқул аст. аз ҳамин ҳам харидорӣ кардам. ин буд як рӯзи хариди мо. намедонам аз кадом сабаб аст ки фарзандои ман он қадар хӯрокисоз намехӯранд. барои фарзандо ҳамин хел доруҳо гирифтам. як намуд калтсий ва ду намуди дигар мултитабс гирифтам. ин витамин аст. бениҳоят витамини нағз ба мо беҳад кӯмак мерасонад. аз 1 то 4 барои писарама харидам, аз 4 то 11 сола барои духтарчаҳояма. духтарчам якта анамин хел раскраска харидагӣ буданд. синни малимаш гуфтиянд ки ман ба шумо анамин хел картинка тӯҳфа мекунам ва озе оварданд ки ман инро ранг кунам. бениҳоят майда, қин, кораш беҳад қин. намедонам ман инро дар чанд рӯз тамом мекунам. духтаро беҳад рости қин будааст. ҳар як ҷо, ҳар як нуқтаи ранг мекунӣ. инро ман тӯли 2 рӯз тамом кардам. ина духтаро картинкаи мо ҳам омода шуд. ман дар муддати 2 рӯз тамом кардам. чӣ хеле ки медонед, аз сабабе ки кӯдак ҳаст, кӯдаки майда ҳаст, ғам метиҳад. ман наметавонам ки аз як рӯз то бегошта ранг кунам. боз ҳам кор ҳам дорем. барои ҳамин ман инро қариб 2 рӯз тамом кардам. пагоҳ иншалло фарзандам бурда ба малимааш тӯҳфа мекунад. бовар дорам ки ба вайҳоям писанд меояд. имрӯз мехоҳам барои абитӣ камтарак лагман тайёр кунам. чӣ хеле ки мебинед, дар пеши ман ролтон аст ва имрӯз лагмани мо бо ролтон тайёр мешавад. агар касоне ки надонанд, ҳатман тайёр кунед. бениҳоят хӯроки болаззат мешавад. пушаймонам намешавед. аввал мо камтарак падливча тайёр мекунем. баъдан ролтонро тар карда ва давомашро худатон бинед дӯстонам.
ана духтару, хӯроки мо ҳам омода шуд. Ҳатман тайёр карда маззаашро бубинед. Хайр, дӯстони азизам, дар амони худо бошед. Худо нигаҳбонатон бошад. То влогҳои оянда сарбаланду хонаобод бошед. قدم صدق عند ربهم قال